88 метри квадратӣ сехонагаи пурраи фурӯшӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка дар ваданасоз ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ҳамаи ҳуҷраҳо ва ошхона треза доранд. дӯстони азиз, набормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем, сар мекунем аз суроға. хона чӣ хеле гуфтем дар назди чорраҳаи ваданасоз ҷойгир мебошад. аз ин тараф худи чорраҳа ва бозорчаи ваданасоз, аз тарафи дасти чап поён фурем роҳ ба сӯи марказ мешавад. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. дар бино дута лифт аст. бинед чӣ қадар подъезди хона зебо мебошад ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 88 метри квадратӣ. бо ин масоҳат сехонагаи полноценнӣ ёфтан бениҳоят мушкил аст. дӯстони азиз, барои ҳамин ин хеле фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка бинед чӣ қадар манзараи зеборо аз трезаи хона дида мешавад. минтақаи беҳтарин мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздики хона қарор дорад. худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. нархи хона бошад 950 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. ва дар охир боз хотиррасон мекунем, дӯстони азиз, дар ҳар як подъезди ин бино кладовкаи обшӣ ҳаст. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.